Ягон тавсия, пешниҳод, савол дошта бошед, нависед. Хуб, салом, дӯстони гиромӣ, салом, дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба канали Дастархони зебо. Маъзарат, ки хатотона як каме дертар ҷавоб метаҳем. Дӯстори Аллоҳ, салом алайкум, бар салом, хуш омадем. Хоб, алайкум салом, хуш омадем. Хазинаи маърифат, якум лайки худам, машоалло, беҳтарин канал, ташаккури зиёд, хуш омадем. Овоз ҳаст? Овоз хуб ай? Ки худам, машоалло, беҳтар. Ба фикрам, ки овоз нағз хеле. Хоб, ки бошад? Дӯстори Алло, дуюм лайк, ташаккур. Королева Ютуб, салом алайкум, вассалом, хуш омаден. Шури Қурбон, чӣ хел гулои хушрӯ, ташаккур. Дӯстори Аллоҳ, овоз нестеку, нашудам овоза. Моҳ Давлатова, салом алайкум, вассалом. Шури Қурбон, барои чӣ овоз нест? Кушодем овоза. Фирдавс Муинов, салом, сози дар ҳамин ҷой, алайкум салом, нав омадам, нав овоза кушодам. Хоб, хуш омаден, алайкум вассалом. Королева Ютуб, ҳамин ҷоем, хуш омаден. Королеваи Ютуб, о ҳаст, овоз ҳаст. Сумайя, салом ба ҳама, алайкум вассалом, хуш омаден. Хоб, Фирдавс Муинов, чорум лайк, ташаккур. Королева Ютуб, панҷум лайк, ташаккур. Королева Ютуб, бояд чанд савола ҷавоб диҳем? Аз ҳама бештар. Яъне, масалан, як нафар агар чор савола ҷавоб дод, шумо агар панҷ савола ҷавоб додед, шумо ғолиб мешавед. Агар як нафар 11 савола ҷавоб дод, шумо 12 савола, шумо ғолиб мешавед. Яъне аз ҳама бештар касе саволоро ҷавоб дод. Хоб, Соф София, ассалому алайкум, алайкум салом, хуш омаден. Фею, ҳафтум лайк, ташаккури зиёд, апа Фею, хуш омаден. Королева Ютуб ва Зурку Малик Илмаз, ассалому алайкум. Ва алайкум салом, хуш омаден. Хоб, шумо нағзен, созен. Исмоилҷон ТЖ, салом алайкум. Алайкум салом, хуш омаден, Исмоилҷон ТЖ, фею обод бошен. Ташаккури зиёд. Дилшодҷон, ассалому алайкум. Алайкум салом, хуш омаден. Софи Софи, алайкум, алайкум салом, хуш омаден. Дастури Аллоҳ, савол осон боша. Саволо 10 савол аз ҷониби саволдиҳандаҳо мешавад, аз ҷониби саволдиҳандаҳо, аз ҷониби иштирокчиён 10 саволи аввал. Баъдан боз ягон савол дигар эхмол мешавад, баъд ба ҳамин қатъи тамом мешавад эфир. Имрӯз шояд ки як каме кӯтоҳтар шавад эфир ва охирон эфир мешавад, дигар эфир намешавад. Дилшодҷон, бори дигар салом. Ва алайкум салом, хуш омадем. Шури Қурбон, саволо дар бораи чӣ мешавад? 10 савол аз ҷониби иштирокчиён мешавад, 10 савол аз ҷониби мо мухталиф ҳастанд, гуногун, яъне ҳархела саволо мухталиф ҳастанд. Аввал иштирокчиён 10 саволро метаҳанд. Касе савол дорад, бигар номаша бинависем иҷа, то ки саволша пешниҳод кунад. Мешавад? Касе агар савол дорад, бигар номаша бинависем. Лола Малин Закат, салом ба ҳама. Алайкум бар салом, хуш омадед, очаи Лола. Дураи ватани нуҳум лайк. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Шоми ҳаматон ба хайру шодӣ буд, дӯстони, дӯстои бача ба дил наздик. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ташаккур барои лайктон. Хуш омадед, апаи Дураи ватани. Дилшодҷон, хуш бошед, апаи зебо. Расул Латиф, ба номи Худованди бахшоянда ва бениҳоят меҳрубон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Умедворам, ки ҳамаатон соз бошед. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Шукри Худо, хубем, тинҷем. Умедворам, ки ҳамаатон соз бошед. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Шукри Худо, хубем, тинҷем. Хуш омадед, Расул Латиф. Хуш бошед, Дилшод, Лолахон, Софи Софи, дураи ватанем. Алайкум салом. Чизои муфид, 11-ум лайк. Ассалому алайкум. Созем, хубем, ҳама каса. Акай Мустафо, чӣ ҳол дорем? Ва алайкум салом. Шукри Худо, хубем, тинҷем. Шумо нағзен, созем. Ташаккур барои 11-ум лайк. Лола Малин Закат, 11-ум лайк. Ташаккур, очаи Лола. Королева Ютуб, бисёр саволҳои мактабӣ тиен. Хоб, мебинем, иншоалло. Саволҳои мактабӣ намедонам дар дуруш ҳастай, нестай, мебинем. Расул Латифу, 12-ум лайк. Ташаккур. Софи Софи, ман савол дорам, номтона менависам. Софи Софи, саволи якум аз тарафи Софи, Соф Софи, бахшиш, Соф Софи. Хоб, марҳамат, ки Соф Софи, саволтонро пешниҳод кунем. Лола Малин Закат, хуш бошен. Хоб, ташаккур. Дилшодҷон, хуш бошед. Апа Фариза, чӣ ҳол дорен, апаҷон? Хоб, дастархон зебо, касе хоҳад сармонед. Фею шукронаи Худованд, созем, шумо созем, додар. Кухни Асия, ассалому алайкум. Ва алайкум салом, хуш омаден. Фирдавс Муинов, чанд саволе? Общий 20 саволе, общий 20 савол мешавад тақрибан. Хоб, аз ҷониби хумон шояд камтар шавад, шояд ки 15та шавад. Я 10та шумо битиҳем, панҷта мо метиҳем, хушам як соат мешавад. Барои як дафъа 20 савол додем, қариб 2 соат зиёд рафт. Ба ҳамин хотир имрӯз 15таш мекунем ва ба ҳамин ҷамъбастиш мекунем. Хоб, Дилшодҷон, раҳмат. Апа Фариза, чизои муфид, алҳамдулиллаҳ. Дӯстони Аллоҳ, дастархон зебо, дугона созӣ. Софи Соф Софӣ, нависем савола. Бале, Соф Софӣ, нависем саволтона. Илмаз, о, иқа зуд хондем, акам. Бале, комментариҳо зиёданд охи. Худоро шукр, соз, чӣ ҳол дорем, апаи? Дӯстори Аллоҳ, дастархон зебо мекунам. Фею Дилшод, Дилшод, кори коро бисёре чӣ, додар, дар дарсҳо нестем. Шумо хуб медонед забонҳоро, лекин иқа иқа иштирок кунед. Дӯстори Аллоҳ, созем, зиндагӣ зебост. Салом, 14-ум лайк. Ва алайкум салом, зиндагӣ зебост, хуш омадем. Дӯстори Аллоҳ, шукри Худо. Хоб, ина комментариҳо тамом шуданд. Акнун саволтона битаем. Ки буд? Соф Софӣ, саволтона нависем. Хоб, Дилшодҷон, бале, апай Фариза, кор бисёр доштам, лекин барои хотири шумо коре мекунам, ки бисёр иштирок кунам. Фею муаллим, шумо, фею мега, муаллим, шумо дар тезгӯякам соз будед. Меле Йилмаз ханда, соф софи навиштам. Наомада ки ҳозир ку чата интихоб кунем. Саволро дидем шумо? Омадаи савол. Номи шаҳреро гӯяд, ки аз ду ҳиҷо иборат аст. Ҳиҷои якум калимаи русӣ, ҳиҷои дуюм калимаи тоҷикӣ аст. Агар калимаи русиро тарҷума кунед, ҳамон ҳиҷои дуюм, яъне калимаи тоҷикӣ мешавад. Номи шаҳр чист? Софи, намедонам, пештар иштирок кардагӣ ҳастен ё не, хоҳиш мекунам, касе ба саволтон ҷавоб дуруст дод, моро хабар кунед. Яъне мо дар саволои шумо наметавонем бигӯем, ки дурусте ё дуруст несте. Шумо худтон гӯед, ки фалонӣ дуруст ҷавоб дод, фалонӣ якум ҷавоб дод, масалан. Хоб, соф софи навиштам, хондем. Королева Ютуб Россия, соф софи нарафт, хондам. Фею раҳмат додар, миннатдорам, Худованд барори кортон диҳад. Расул Латиф, не, Расул Латиф, савол нест. Саволро хондам. Чата интихоб кунем, ҷое ки интересный чат, интересный сообщение чи, баъд бо чата кунем, чаташа интихоб кунем. Королева Ютуб Малайзия, фею савол нест, саволро хондем. Королева Ютуб Таҷикистон, Королева Ютуб Тоҷикистон, Муҳаммад ду 15 лайк. Салому алайкум ба ҳама, алайкум салом, хуш омадед, Муҳаммад 02. Королева Ютуб омад ку, фею королева чӣ саволай морам гӯ. Саволро хондум, апай фею, нарафт овозам. Хоб, кӣ бошад, аҷор ҳастем? Фирдавс Муинов, Яман, софи соф софи хуб, Фирдавс Муинов Яман, Фирдавс Муминов Яман навиштанд, ки соф софи. Фирдавс ҷавоб дод. Хуб, менависем номашонро. Фирдавс Муминов. Хуб, ба як савол ҷавоб доданд. Хуб, дигар комментариҳоро намехонем, ба хотире ки ҷавоби дуруст омад. Марҳамат, бо кӣ мехоҳад савол тия? Моҳ Давлатова савол доданд. Овози мо намеравад чи? Овоз неста чи? Мавлавӣ ТВ, салом, алайкум бар салом, хуш омадем. Аҳмад Юсуф меган, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуш омадем, Аҳмад Юсуф. Королева Ютуб Корея навиштан. Хоб, дастархони, ва алайкум салом. Чизои муфид, акай Мустафо, ман ҳам суол дорам. Хоб, бифармоед. Саволтонро бутен, ки чизои муфид саволтонро пешниҳод кунем, номтонро менависам. Чизҳои муфид, марҳамат, саволтонро пешниҳод кунед. Саволи дуюм аз ҷониби чизҳои муфид. Хоб, королева Ютуб Корея мешавад. Зиндагӣ зебост. Ман савол дорем, ки зиндагӣ зебост, савол дорем, бинависонам номтонро. Савол чӣ хеле боша мешавад? Бале, чӣ хеле боша мешавад, муҳим маъно дошта боша, яъне ҷавоби аниқ дошта бошад. Хоб, чизҳои муфид, суол: Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳаҷҷатулвадоъ аз куҷо эҳром баст? Фею аз Мадина гуфтанд. Чизҳои муфид, не, нодуруст. Хоб, марҳамат. Чизҳои муфид, ҷавоби дуруст омад, хабармон кунем. Хоб, дар ин ҷо Хушдил 90, салом алайкум ва салом, хуш омадем. Хоб, зиндагӣ зебост як калима аст, ки дар тамоми дунё ба як лафз гуфта мешавад. Хоб, зиндагӣ зебост, хуб мешуд, ҳозир ҷавоби кира, чизҳои муфида меёфтем, баъд бо шумо савол медодем. Ҳозир шумо саволтонро кор мекунам, аз чизҳои муфида ёфтем, баъд бо шуморо мемонем, мешавад? Зиндагӣ зебост, номтонро менависам, сеюм одам шумо савол метиҳед. Агар ба ин саволтон ҷавоб ёфта бошанд, мардум дода бошанд то ҳозир, пас ин саволтон бекор шуд, боз ягон савол дига биёвед. Зиндагӣ зебост, саволи сеюм шумо аз зиндагӣ зебост, теоритонро бинед. Феё мегӯянд, окей мешавад, лекин аввал ба саволи муфид ҷавоб диҳем, бас ба шумо савол пешниҳод кунед. Зиндагӣ зебост, бале, бале, беҳтарин чизҳои муфид. Лола Малим Закат, ман ҷавоб додам. Ба кадом савол ҷавоб додем, очаи Лола? Агар ба саволи чизҳои муфид ҷавоб дода бошем, чизҳои муфид ку бинем. Аммо агар ба саволи кӣ ҷавоб дода бошем, зиндагӣ зебост, ҳозираша саволи вай бекор шуд. Хоб, чизҳои муфид якчанд ҷавоб омад, аз куя бинем. Агар дуруст бошад, қабулшон кунем. Мелек Йилмаз мегӯяд, акай Мустафо, шумо медонед? Не, ростӣ намедонам ҷавобша. Дилшодҷон, бале, дуруст, Зулҳулайфа. Хоб, менависем номи Дилшодҷонро. Ба як савол, саволтонро пешниҳод кунем. Зиндагӣ зебост, ҳаминҷо бошем, саволтонро пешниҳод кунем. Зиндагӣ зебост, ҳаминҷа ҳастен? Зиндагӣ зебост, шояд биромадан. Хоб, ягон кас дига савол дора? Ягон кас дига савол дошта боша, марҳамат, савол бига, номаша бинависем аввал, баъд саволша пешниҳод кунад. Хоб, дар инҷа мегӯян, Фею мегӯян, ман савол дорам. Апай Фею, марҳамат, бифармоед, савол тиҳем. Номтон наменависем, савол аз ҷониби апай Фею. Марҳамат. Хоб, а як, салом алайкум, бар салом, хуш омадед. Фирдавс Муинов, ман савол дорам, менависем номтона, яке ҳаминҷа бошем, да, номтона гирифтем. Бо чорум нафар шумо, яъне чорум савол аз ҷониби шумо мешавад. Фирдавс Муинов, Фирдавс Муинов, чорум савол аз ҷониби шумо ҳай. Хоб, Дастархон зебо мегӯям, ман, бале, ман савол дорам. Хоб, Дастархон зебо, савол, саволи панҷум аз ҷониби шумо ҳай. Хоб, зиндагӣ зебост, як калима ҳаст, ки дар тамоми дунё ба як лафз оғоз мешавад. Хоб, зиндагӣ зебост, чанд бор номтона гирифтем. Хоб, биёен, саволи кира ҷавоб диҳем? Зиндагӣ зебост, зиндагӣ зебост, ба саволи ки ҷавоб диҳем? Зиндагӣ зебост, саволаш чунин аст: як калима ҳаст, ки дар тамоми дунё ба як лафз оғоз мешавад. Марҳамат, акам, савол чиам? Чизҳои муфид номтона менависам. Чизҳои муфид. Хоб, се, чор, панҷ, шашум саволаи ҷониби шумо, чизҳои муфид. Королева Ютуб, ҳама каса хуш омадем, шумо хуш омадем. Фею дастархон зебо пешниҳод кунем. Дилшодҷон, гол. Зиндагӣ зебо, ҳаминҷа ҳастам, зиндагӣ зебо, ҳастам. Хоб, Лола Марин Закат, ман савол дорам. Оча Лола, номтона менависам. Ҳафтум савол. Оча Лола, номтона навиштам. Хоб, навбатон омад, мегумтон. Ҳафтум одами шумо, ҳафтум савол. Зиндагӣ зебост, навистан, ки навистан савола. Хоб, дидемуш, хондемуш. Ку ягон кас ҷавоби дуруст додак? Зиндагӣ зебост, барои мардум ҷавоб додастиям. Расул Латипов, интернет чӣ савол шудастай? Саволҳоро навиштестиян, бародаро, хоҳаро, афаҳо, ҳама каса навиштестиян. Фирдавс Муинов, Ютуб, Ютуб, бисмиллоҳ боша. Дилшодҷон, гол. Чизҳои муфид чушид? Телевизор навиштан. Лола Малим Закат, кайф. Королева Ютуб, телефон. Фею муаллим, ҳамин рӯз савола хондум: арӯси Қуръони Карим кадом сураро мегӯянд? Хоб, баъд аз саволи зиндагӣ зебост саволи апай Феюра ҷавоб метиҳем. Зиндагӣ зебост, ба саволтон ягон кас ҷавоби дуруст дод? Агар дод, хабармон кунем. Баъди зиндагӣ зебост саволи апай Феюай, яъне арӯси Қуръони Карим кадом сураро мегӯянд? Королева Ютуб, телефон боша. Мелик Йилмаз, алло. Дастархон зебо, акай Расул, сабши сомонед. Чизҳои муфид, Арраҳмон, Арраҳмон, чизҳои муфид, Арраҳмон, ба кадом савол будӣ? Ягон кас ягон савол додак дар мобайн? Ба саволе ки боша, шояд зиндагӣ зебост. Хоб, Королева Ютуб, телефон. Чизҳои муфид, акай Фею. Королева Ютуб, алҳамдулиллоҳ. А як, апаҳо, акаҳо. Чӣ шидистай, фаҳмонед, админ. Савол-ҷавоб рафтестай, бародар, савол-ҷавоб. Хоб, фею чизои муфид ёфт, табрик, дударак. Чизои муфид ёфтен ки зиндагӣ зебост. Ягон кас ҷавоб ёфт? Зиндагӣ зебост, ҳаминҷа ҳастен? Хоб, комментарро бисёр бад монда, магарам тезгӯяк, магарам кунем да. Дилшодҷон, зиндагӣ зебост, ман гол гуфтам, дуруст нест. Королева Ютуб, мусулмон боша. Чизҳои муфид, апай Фею, раҳмат. Зиндагӣ зебост, мактаба дар коридор хондагӣ, телефон аст ҷавобаш. Королева Ютуб мегӯяд, зиндагӣ зебост не. Лола Малим, закат, омин. Королеваи сураи Арраҳмон, муфид ёфт. Расул Латипов, апай дастархон сабше самондам. Ҷон, гол, зиндагӣ зебост не. Дилшодҷон, футбол, зиндагӣ зебост не, зиндагӣ зебост не. Фею окей, Дилшод Ютуб, фею окей. Хоб, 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 куҷо шид? Фею окей. Мелек Йилмаз, зиндагӣ зебост, алло аст. Фею нав, зиндагӣ зебост не. Королева Ютуб, сураи Фотиҳаро. Королева Ютуб, футбол. Фирдавс Муминов, Фотиҳаро. Фею салом. Дилшодҷон, Фотиҳа. Фирдавс Муминов, Тайба, зиндагӣ зебост не. Королева Ютуб, Каъба. Ресуми красим, салом, созем. Алайкум салом, хуш омадед, Ресуми красим. Дилшодҷон, Макатуллоҳ. Хоб, Дилшодҷон, Мадина. Фирдавс Муминов, Аллаҳ. Ресуми красим, бистюм лайк, ташаккури зиёд. Кухня Осия, ҳозир чӣ савол ҳаст? Ҳозир ду савол буд. Яке аз ҷониби апай Фею, руси Қуръон кадом сураро мегӯянд, ва аз ҷониби зиндагӣ зебост, кадом калима аст, ки дар тамоми дунё ба як хел талаффуз карда мешавад. Хоб, зиндагӣ зебост не. Малик Йилмаз, салом. Сафия хон, Мелик Йилмаз, хуш омадед. Дилшодҷон, Аллоҳи меҳрубон. Фею муфид ёфт, сураи Раҳмон. Хоб, муфид ёфт, апай Фею, ҷавоби шуморо, саволи шуморо муфид ёфт, менависам. Муфид, муфид навиштам, апай Фею. Ресуи мекрасим, смайлик рӯй кардагиян. Королева Ютуб, як бор дига тез савол, саволта, савол ҳозир хондем. Очаи Лола, гӯя зебо, зебо, дастархон зебо. Ваалайкум салом, хуш омадед, апай, апаҷон. Кухня, ресуи мекрасим, тенҷиай, нотенҷиай. Королева Ютуб, сураи Фотиҳа, ма гуфтам якум. Чизои муфида, апай ресуи, тенҷи, суол ҷавоб рафтеста, апаҷон. Кухня сообщество монед, апаҷон. Королева Ютуб, алло, красим, рӯсими красим, хуш боши, мелек. Королева Ютуб, калимаи алло, сабр ё Аллоҳ, ош. Дилшодҷон, солина. Дилшодҷон, праздник. Кухня Асия, мондам, сабр ё Аллоҳ, соли нав хайрате тамошо кардам. Зиндагӣ дар ҷаннат, канали шумо духтаро будаст, неки навиштед. Хоб, фею, зиндагӣ зебост, ҳамиҷаи? Зиндагӣ зебост, ҳамиҷаи? Зиндагӣ зебост, аҷоиб неки. Ресуми красим, ла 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 ла. Фирдавс Муниф, алфавитро. Хоб, зиндагӣ зебост, ба филм шояд ягон кас наёфт, зарем. Зиндагӣ зебост, ҳамиҷа ҳастем? Хоб, Дилшоджон, ҷаҳаннам, дастархон зебо, раҳмат, апай Асия. Зиндагӣ зебост, Лола ҷавоб дод, омин. Очаи Лола ҷавоб додан. Хоб, менависем номшона. Очаи Лола ҷавоб додан ба як савол, ташаккур. Хоб, Расул Латипов, акаи дунё чиз ҳаст, ки дар ҳамаи ҷо як ном дорад? Ҷаннат, зиндагӣ зебост, королева Ютуб, компютери, зиндагӣ зебост, бале, рисуем красим. Хоб, ба саволи зиндагӣ зебост низ ҷавоб омад, фею низ ҷавоб омад. Фирдавс Муъминов, марҳамат, саволтонро пешниҳод кунед. Королева Ютуб, якта якта тен саволтона. Бале, фақат якка саволта. Фирдавс Муъминов, саволтонро пешниҳод кунед. Баъд аз Фирдавс Муъминов дастархон зебоя омодагишонро бинад. Хоб, Мелек Йилмаз, Сафия, хоб дорем чи? Кухня Осия, Арраҳмон, арӯси Қуръон. Хоб, Фирдавс Муъминов, лутфан, аз иштирокчиён хоҳиш мекунем, ки вақте ки номашонро навистем, саволошон тиёр боша, ки вақте ки номашонро гирифтем, саволошонро бинависам. Саволи чорум аз ҷониби Фирдавс Муъминов аст. Саволи панҷум дастархон зебо аст, саволи шашум чизҳои муфид аст, саволи ҳафтум очаи Лола аст. Марҳамат. Касе номша шунид, теорагиша бина. Хоб, Мелек Йилмаз, акаи Мустафо ба забони русӣ чи? Акаи Мустафо ба забони русӣ мешавад? Чӣ мешавад ба забони русӣ? Савол. Мешава, мешава. Хоб, Фирдавс Муинов, капруки дарозтарини дунё дар кадом шаҳр аст? Хоб, ина Фирдавс Муинов саволшона пешниҳод карданд. Садбарг, Садбарг, 22 лайк, беҳтарин эфир. Ташаккур, Садбарг. Бону Королева Ютуб дар Истанбул, чизои муфид Америка, Фею Хитойда, Дилшодҷон Шанхай, Дилшон Хитой, Фирдавс Муинов не, Королева Ютуб дар Туркия, Фирдавс Муинов не, Рустам Красин дар қиёмат, Королева Ютуб дар Хитой, Садбарг, Садбарг, салом ба ҳамаи дӯстони ютубер. Алейкум бар салом, хуш омадед, Садбарг бону, дастархон зебо дар Туркия. Хоб, кухня Асия Пекин. Фирдавс Муинов не, Мелек Йилмаз агане мара нависен, акаи Мустафо. Хоб, оз менависем. Мелек Йилмаз ҳаштум. Мелек Йилмаз навиштем номтона. Хоб, ки бошад? Королева Ютуб дар қиёмат, Фею дар қиёмат, Сумайя Малайзия, Лола Малин заказ Шанхай, Королева Ютуб дар Корея, Фирдавс Муминов не, Королева Ютуб дар Москва, Садбарг, Садбарг муаллим, иқачақон шудин худатон не, ростӣ ман худам нестам, админи канали Дунёи забонҳо аст. Мелек Йилмаз Китай, зиндагӣ дар ҷаннат дар хонаи мо, Дилшодҷон Даньян Куншанский виадук, Пекин, Шанхай. Мелек Йилмаз Корея, Фирдавс Муинов не, Садбарг, Садбарг дар Тоҷикистон, Мелек Йилмаз Тоҷикистон, Фирдавс Муинов не, Рисуми Красин дар Китай, ин девори дарозтарин, чизи муфид Германия. Фирдавс Муинов не мегӯянд. Хоб, Фею роҳи поезда дар назар дорем, Фирдавс. Роҳи поезда дар назар дорем, Фирдавс. Фирдавс Муинов, саволтон саволи мантиқие ё ин ки воқеан ҳам хеле купрук ҳастед дар рӯи дунё? Хоб, Садбарг, Садбарг дар Олмон, Русия Красин не, Королева Ютуб дар Пекин, Королева Ютуб Пекин, Сумайя Хитой, Садбарг, Садбарг Франсия, Мелек Йилмаз Россия, Сабри Аллоҳ Хитой, Фирдавс Муинов не, мошингард, Королева Ютуб дар Пекин, Малик Йилмаз Питер, Сабри Аллоҳ Америка, Фею Россия, Фирдавс Муинов не, Циндауский мост, Циндауский мост гуфтанд Дилшодҷон. Королева Ютуб дар Австралия, Дилшодҷон Циндауский мост, Фею Крим, Русия Красим. Ин саволи мантиқӣ ё бале ки Фирдавс Муинов, саволтон саволи мантиқие? Дилшодҷон Васко да Гама, Васко да Гама, Королева Ютуб дар Саудская Арабия, Сумайя Чина, Королева Ютуб дар Саудская Аравия. Хоб, Фирдавс Муинов, ягон саволи қариб ба ҳамиам наомад. Королева Ютуб ҷавоб дод. Королева Ютуб, Королева Ютуб дар Саудская Арабия ҳамиро дар назар дорем ки Фирдавс Муинов? Фирдавс Муинов, Саудская Аравия ҳамиро дар назар дорем? Агар ҳамиро дар назар дошта бошем, дар боло ба филм ҳамиро касе ҷавоб дода буд. Саудская Аравия ба филм касе гуфта буд болода. Ё ки нагуфтиям? Назари ман тетоф ё ки Ин набудааст, ман болоро нигоҳ кардам. Ҳамин королева Ютуб худаш будааст. Чанд бор шид Саудский Арабия менависа. Саудский Арабия, Саудский Арабия. Хоб. Хоб, Саудский Арабия. Королева Ютуб ҷавоб додана. Хоб, менависем номшуна. Королева Ютуб ба як савол ҷавоб додан. Хоб, саволи навбатӣ: дастархон зебо, марҳамат, бифармоед. Дастархони зебо. Дастархони зебо, саволтон пешниҳод кунем. Зиндагӣ зебо, савол дорен? Савол дошта бошед, номтона менависам. Навбатан омад, номтона мегирам, баъдан чӣ кунем? Саволтон мешавад. Навоз рақами 9. Савол дошта бошед, ҳа бигем. Ҳай плюсай нуқтая монем. Номтона бинависем, навбатан омад, номтона мегирем. Ҳаминҷа бошед, саволтонро пешниҳод кунем. Мешавад. Зиндагӣ зебост, ҳаминҷа ҳастем? Зиндагӣ зебост. Як савол маълум навиштен, ё ки чизе пурсиданӣ ҳастен, ё ки савол дорен. Агар савол дошта бошед, номтонро бинависам. Хоб, чизои муфид ҷавоб додан. Исм он ҳиссаи нутқ буда, номи предметро мефаҳмонад. Исм ба саволҳои ки, киҳо ва чӣ, чиҳо ҷавоб медиҳад. Фею. Исм аз калимаи юнонӣ гирифта шуда, маънояш чӣ, чиҳо ва исм амал ва аломати ашёро мефаҳмонад. Фею номи одамизод. Садбарг. Он ҳиссаи нутқе ки ба чӣ, чиҳо, ки, киҳо ҷавоб мешавад, исм номида мешавад. Королева Ютуб ба саволҳои ки, киҳо, чӣ, чиҳо ҷавоб мешавад. Зиндагӣ зебост. Ман чанд сола ҳастам? Ман чанд сола ҳастам? Аки хеле саволо намешавад. Хоб, таъдабон ҳастем, ки шӯхӣ менамояд. Бале, мефаҳмам. Хоб, ҷавоб додан чизҳои муфид. Чизҳои муфид ҷавоб додан, менависем номшона. Чизҳои муфид. Баъд саволшо ҷавоб метаҳанд. Хоб, марҳамат, нафари чандума навбати ки озе? Чизҳои муфид чонанд? Чизҳои муфид савол тиҳем. Чизҳои муфид савол метиҳам. Баъди чизҳои муфид очаи лола ҳастанд, тиёрагишонро бинанд ва баъд аз очаи лола Мелек Йилмаз ҳастанд ва боз касе агар савол доданӣ бошад, бигӯянд, номшонро менависем. Фирдавс мегуфт, исм он ҳиссаи хобиро тамом ҷавобша ёфт. Дилия Good Make, 24-ум лайк, ташаккури зиёд. Хуш омадед, апай Дилия Good Make. Дилия Good Make, салом алайкум. Ва алайкум вассалом. Хуш омадед, апай Дилия Good Make. Хуб, навбати чизои муфид, чизои муфид. Саволтон аввал пешниҳод кунед, баъдан раҳмату ташаккурро баъд навиштан мегирем. Чӣ гуфтед? Хоб, фею, алайкум вассалом, Дилия, созин хубен, королева Ютуб, алайкум салом, хуш омадед. Дилияҷон, хоб, чизои муфид саволшонро пешниҳод карданд. Чизои муфид суол: модари Оишаи Сиддиқа чӣ ном дошт? Марҳамат. Оишаи Сиддиқа чӣ ном дошт? Королева Ютуб, тез битиен. Хоб, додан саволшона. Дар сари худ ман савол дорам, менависам номтона. Дастархони зебо. Хуб, ки бошад. Чизои муфид нодуруст. Фею Сумая гуфтанд. Раҳмат, Фею, шумо созен. Дилия Good Make мегӯянд. Теҷи видео Руман, Руман навиштанд, Мелик Дилмаз, Фотима, Дилшоджон Амсал, TJ видео мегӯянд, Уми Руман, Дилшоджон Солиҳа, Королева Ютуб Солиҳа, Садбарг Садбарг Руқая. Королева Ютуб Солиҳа, Садбарг Садбарг Руқая, Королева Ютуб Руқия, Фею Ҳалима, Сумая Гулсум. Хоб, чизои муфид TJ видео дуруст, Умми Роман, табрик. TJ видео, TJ видео, табрик, менависем номтона. TJ видео ба як савол ҷавоб додам. Ташаккур. Хоб, навбати ки аст? Очаи Лола инҷа ҳастем? Очаи Лола, саволтонро пешниҳод кунем. Очаи Лола, марҳамат. Хоб, Очаи Лола мегӯянд, ягона кӯл дар рӯи замин аз оби тоза ва шур иборат аст. Ягона кӯл дар рӯи замин аз оби тоза ва шур иборат аст. Кадом кӯл аст? Марҳамат. Ягона кӯл дар рӯи замин аз оби тоза ва шур иборат аст. Чизои муфид Баҳрайн, Фею Шорни, шояд Чёрный море гуфтаиста бошанд, Чёрный море, Садбарг Сарез, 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 Королева Ютуб кӯли Сарез, Фирдавс Муинов баҳри мурда. Очаи Лола, ягон кас агар савола дуруст ҷавоб дод, хабар мекунем. Хоб, баъд аз Очаи Лола Мелек Йилмаз ҳастанд. Мелек Йилмаз, омода бошем. Баъд аз вай дастархони зебо ҳастанд. Баъд аз вай касоне ки савол доранд, марҳамат, бигӯянд, номашонро бинависем. Очаи Лола мегӯянд не. Садбарг Садбарг баҳри сурх. Хоб, Искандар, Искандаркул, баҳри сурх. Садбарг Садбарг баҳри сурх, Садбарг Садбарг баҳри сиёҳ, Фирдавс Муинов Искандаркул, Королева Ютуб баҳри сурх, Фирдавс Муинов баҳри зард. Баҳри зардам ҳаста? Ки Фирдавс Муинов якум бора мешунавам. Фирдавс Муинов баҳри сафед, Зебои Юсупова 25-ум лайк. Ташаккури зиёд, Зебои Юсупова, добро пожаловать. Хоб, Садбарг Садбарг Искандаркул, Сабри Аллоҳ баҳри сиёҳ, Дилшоджон баҳри мурда, Фирдавс Муинов бале. Хоб, як маълумоти нави дига ёд гирифтем, ки баҳри зардам будааст. Зебои Юсупова, салому алайкум. Ва алайкум салом. Хуш омадед, Зебои Юсупова. Мелек Йилмаз механданд, Садбарг Садбарг баҳри зард механданд. Хай, ҷои хандаш неста, шояд ки мо намедонистем. Ина ёд гирифтем. Баҳри зардам дай Жёлтое море, Yellow Sea ба англисӣ, ба туркӣ Сары Deniz, ба тоҷикӣ баҳри зард, ба арабӣ Баҳрул Асфар. Хоб, ки Зебои Юсупова, обод бошен, саломат бошен. Фирдавс Муинов, дар дунё чор баҳри ранга мавҷуд аст: сиёҳ, сафед, зард, сурх. Сиёҳ, сафед, зард, сурх. Бале, сиёҳша фаҳмида будем, сафедшам фаҳмида будем, сурхшам фаҳмида будем, фақат зардша навина ёд гирифтем. Фею Тихий океан. Хоб, Садбарг Садбарг Сирдарё, Королева Ютуб Карокула, Карокул, Карокул. Нав навиштам. Қарақул, Қароқул. Ишам нав якум бора мефаҳмам. Иншоалло, ки ба сабаби шумо боз бисёр чизро ёд мегирем. Карокул, Қароқул. Хоб, Зебои Юсупова, Атлантический океан. Лола Мали Закат не. Очаи Лола местан, местан, як саволи гизала метиҳам, баъд мардум мекӯбанд. Яъне саволошон саволои пурмазмуна и хеши мора. Хоб, Королева Ютуб, Искандаркул, Универсал ошхона, Универсал ошхона. Ассалому алайкум, ва алайкум салом. Универсал ошхона, Универсал ошхона, хуш омаден. Королева Ютуб, шур Лола кадесан. Королева Ютуб, Зоркул, ишам нав фаҳмидум, Зоркул. Фирдавс баҳра ё қул ё кул. Дилшодҷон, Балхаш, зиндагӣ зебост. Я был в это кул, им я не знаю просто. Хоб, зиндагӣ зебост мегӯянд, зиндагӣ мегӯянд, ки дар ҳамун кул будам, яъне номшара намедонам. Фею Дилшоду Муфид бояд донанд. Сабри Аллоҳ некрӯ. Дастархони бо, алайкум салом, хуш келибсиз. Ки омаданд дар инҷа? Хуш келибсиз гуфте, надидамаш, рости. Дилшодон, Балхаш, Фею Фирдавс ҳозирҷавобем, ҳозирҷавобен буден. Королева Исиқ, Исиқкул, Исиқкул. Лолака Дилшод ёфт. Дилшод ахирон чӣ навишта бошад? Балхаш, Балхаш. Хоб, Балхаш ёфтам. Дилшод. Хоб, навиштем. Ташаккур. Марҳамат, навбат ба Мелек Йилмаз. Мелек Йилмаз. Саволтонро пешниҳод кунед, Мелек Йилмаз. Не лёд, а тает. Не лодка, а уплывает. Чӣ боша? Ку ягон тарҷумони зур ҳастам, я тарҷумаш кунаву баъдан ана ҷавобша бигӯ. И савола ба филм ҷавобша кӣ медона? Зебои Юсупова. Зебои Юсупова ҳаминҷа ҳастен? Савола дидем. Не лёд, а тает, лодка, а уплывает. Зиндагӣ зебост, табрик, Дилшодҷон, садбарг, садбарг, табрик, Фею Маска. Хоб, Королева Ютуб, як тон кулай, фаҳмо. Фею Маска, Маска, Қурутов. Саволи кида, Мелекда. Мелек Йилмаз, нет. Садбарг, тоҷикӣ саволтен. Королева Ютуб, ку ягон саволи ягон савол, ин саволи русӣ додан нав, ку саволи русӣ додан нав, мегӯянд, ки не лёд, а тает, не лодка, а уплывает. Тарҷумаш чӣ мешавад? Тарҷумаш филма мешавад, ки ях нест, об мешавад, амихене ё таҳ мешина. Лодка нест, яъне қайиқ нест, аммо уплывает чӣ мешавад? Уплывает. Ягон русидони гизала нест ҳаминҷа? Снег, Фирдавс Муинов, снег тоҷикӣ намедонам охир, бахшиш. Хоб, бози ман ҳамин чиро бинам, чӣ ном дошт, бинам. Уплывает. Оча Лола, уплывает чӣ мешавад? Уплывает ба шино карда намегӯям ё не? Хоб, Лола Марим, заказ, зарплата. Расул Латипов, шиноварӣ мешавад. Фаҳмо, ташаккури зиёд, бародар Расул Латипов. Фею, ях нест, об мешавад, лодка нест, шино мекунад. Бале, ташаккур, Фею. Хоб, королева Ютуб, зарплата Мелек Йилмаз, Лола ёфт. Ана, очаи Лола ёфтанд. Очаи Лола имрӯз ҳозирҷавобанд. Очаи Лола имрӯз ҳозирҷавобанд. Хеле хуб. Очаи Лола, Муфид, Дилшод, се кас як хел рафтестиян, пешсаф ҳастанд. Кӯшиш кунед, хешаками 500 рубла ба даст биёрен. Хоб, ях нест, об мешавад, лодка нест, шино мекунад. Перевод аша. Ташаккур, апай Фею, ташаккури зиёд. Мелек Йилмаз мегӯяд: «Апай Лола, поздравляю». Хоб, Расулатон қати. Хоб, золотой парень омадан. Салом алейкум, ҳама каса. Срочно, дер кардам чи? Ваалейкум салом, срочно, хуш омадӣ. Королева Ютуб, ай маълими русии худат ку, ай маълими русии худат ку. Маълим дига ҳамара намедона ку. Хоб, маълимам баъзе саволҳоро намедона. Аввалаш, ки маълим нестем, мешин ки ҳама чиза намедонем. Хоб, навбати кӣ буд? Навбати дастархони зебо. Савол битем, дастархони зебо, саволтонро пешниҳод кунем. Королева Ютуб, мо гуфтем ку, унҷа мақсад гуфтем, ях нестай, яъне об мешавад, киштӣ аст, чи аст, чи хел будам? Саволро фаромӯш. Не лёд, ях нест, об мешавад. Не лодка, а уплывает, яъне лодка нестай, аммо уплывает гуфтем ку, яъне шояд бо мақсад бо дӯстон бисанҷан як бор, одамое ки русиро хубтар медонанд, хуб мешаванд. Ака, ӯ русие ки мо медонем, барои навёдгиро. Аэропорти калонтарин дар рӯи ҷаҳон кадом аст ва номаш чист? Марҳамат, дастархон зебо саволшонро пешниҳод карданд. Мелек Йилмаз, боз савол тиям. Хоб, менависем номтона, Мелек Йилмаз. Хоб, 11-ум савол, 10-ум савол, Мелек Йилмаз, 10-ум савол. Королева Ютуб, мане. Фирдавс Муминов, Туркия. Королева Ютуб, Россия. Садбарг Сабар, дар Америка. Королева Ютуб, Туркия. Королева Ютуб, Хитой, номаш Дарим. Хоб, дастархони бо Фирдавс, номаш чист? Фирдавс, Фирдавс навиштан. Золотой пар мегӯяд, дар Ёбон аст. Фирдавс Муминов, Туркия, Пекин. Мелек Йилмаз, Америка. Дастархон зебо, Фирдавс, номаш чист? Дилшодҷон, Истанбул havalimanı. Хоб, Дилшодҷон, Стамбулский аэропорт. Садбар Сабар, даруни ҷаҳон Америка меистад, дар ҷаҳон, дар рӯи ҷаҳон Америка меистад. Дилшодҷон, Истанбул havalimanı. Дастархон зебо, Дилшод ёфт. Хоб, ҷавоби Дилшод ёфт. Дилшодо бинависем. Дастархон зебо. Хоб, ҷа Фирдавс мегӯяд, ман ёфтам ҳамаша. Хуб, кира бинависем? Вақте савол аз тарафи шумо мешава, мо ҳақ надорем, ки бигем, ки фалон каса интихоб кунем, фалон каса. Инҷа савол аз тарафи дастархони зебоай. Марҳамат, кӣ ҷавоб додагӣ аст? Фирдавс, Фирдавс а нависен, якум вай ёфта буд. Фирдавса нависен, нависен, якум вай ёфта буд. Хуб, фақат номаша нагуфта буд. Хуб, Фирдавс менависем. Фирдавс Муминов, Фирдавс Муминов, ташаккур. Хуб, марҳамат, навбат ба Мелек Йилмаз, саволтонро пешниҳод кунед. Мелек Йилмаз, саволтонро пешниҳод кунем. Дилшодҷон, хай, ҳеҷ гап не, хай, иншолло, ки бо саволо ҳастем. Саволи шумо чӣ хел буд, дар сархони зебо? Саволтон ҳозир ман бинам як бор. Аэропорти калонтарин дар рӯи ҷаҳон кадом аст ва номаш чист? Саволтонро диққат, номашо навистагӣ ҳастем. Хоб, Мелек Йилмаз, шумо гуфтем, савол дорем, марҳамат, пешниҳод кунем. Мелек Йилмаз, надошта бошем, мо худмон савол тайёр кунем, пешниҳод кунем. Мелек Йилмаз, рафтен ё ки рафтестен? Очаи Лола, ин нодуруст не. Чӣ нодуруст, нафаҳмидам. Дилшодҷон, просто ҳамута смайликҳои гиря навист. Очаи Лола, чӣ нодуруст? Мелек Йилмаз, ҳаминҷа ҳастен? Саволтонро пешниҳод кунед. Очаи Лола мегӯям, Пекин аз ҳама калон. Ҳозир як бор бинем. Хоб, the biggest airport the world, the biggest airport in world. Хоб, ба забони англисӣ навиштам, калонтарин аэропорт дар рӯи ҷаҳон Арабистона баровард. King Fahd International Airport is the biggest airport in the world by size in 2020. The complete area enclosed by astronomical hectares in Dammam, Saudi Arabia. Хоб, дар Арабистони Саудӣ будааст калонтарин аэропорт дар рӯи дунё. Хоб, боз чи аст инҷа? Биёем, боз ба русӣ менависем: самый большой аэропорт в мире, самый большой аэропорт в мире 2020 год. Дар таҳқиқоти дуюм, дар ҷустуҷӯи дуюм бигем, ҳозир як лаҳза, 10-ум, ҳаштум, ҳафтум, шашум, панҷум, чорум, дуюм, якум. Хартсфилд Ҷексон, Атланта ибо чун куҷоро овард? Хай, савола мегзарем. Дар англисӣ вақте ҷустуҷӯ кардем, калонтарин чиро овардак? Арабистони Саудӣ. Теҷи видео ҳо, Пекин, ман якум гуфтам, номаш Захи Хади. Королева Ютуб, теҷи болоро бин, ман якум навиштам. Лола Малии Зака, шумо навиштед ҷаҳон зебо. Вале ҷаҳон навишта буданд. Расул Латиф, не, админ, дар Туркия дае, дар Туркия дае, дар Арабистон бировард. Дар ҷустуҷӯи Google. Дилшодҷон, бале, дар Туркия ман дар ҳамон беҳтарин ку Ютуб ТЖ видео боло равин. Фирдавс мени дар Туркия, Королева Ютуб дар Пекинай. Фею, мо фаҳмида бошем, Дилшод рафта дида буда. Королева Ютуб, ира ҳеҷ кас наёфт. Расул Латифов дар Туркияй. Королева сара вайрон кардӣ, не ки Королева Ютуб не дар Пекин. Хоб, Мелек Йилмазан саволшонро доданд. Хоб, ягон кас агар савол дошта бошад, номашонро менависем. Хоб, надошта бошанд, то саволшонро пешниҳод кардана як лаҳза. Хоб, дар куҷо будем? Хоб, дар куҷо будем? Бахшиша, камтарак овозро хомӯш кардем, чунки аз утоқи дигарӣ ба сармон омадан бо далелошон, далелошон қатъӣ омадан, ҳуҷҷатошон қатъӣ. Бале, бо ба чишмои худмон дидем, ки навиштагӣ буд, ки самый большой аэропорт в мире бо Туркияра навиштагӣ буд. Хай, гузаштем ин савола. Имшаб филм ки дар бери хомем да ба ҳамиди саволҷавоби канал. Дилшодҷон, не, ман рафта будам, апаи Фариза, лекин айма қабул нашуд, айма қабул нашуд. Баҳрам Назаров, брат, 500 чӣ шид? 500 чӣ шид? 500 чӣ чӣ шид? 500 рубл ба филм дар иҷа қати леш. Королева Ютуби, саволо ҳеҷ кас наёфт. Баҳрам Назаров, бозии 500 чӣ шид? Бозии 500 нафаҳмем, бозии 500 чиро дар назар дорем. Хоб, Расул Латифов, ёфтане королева. Фею, э, бо хиёлум қабул кардан. Баҳром Назаров, акай аки Юсуф, 500 рубл чӣ шид? Кира гуфтесем, Баҳрам Назаров? Шояд шумо дигар канала перепут карда бошем. Королева Ютуб, не, ин савол чанд савол, чанд ҷавоб дорад. Расул Латифов, қабуле. Фею, муаллим, овозотон наомадест. Бале, овозро хомӯш кардем, барое ки раиса қатъиам далел палел ҳуҷҷат пуҷҷат шамаш қатъи омада. Аэропорт Турсия. Королева Ютуб, овоза навгино кардем, дар ҷои дар чойхӯрӣ будем. Фею, ҳа, лолаҷотонро дидам. Королева Ютуб, ханда, садбарг садбарг дар тақтақ шуд, барои ҳамин овоза куштанд. Ина садбарг садбарг ёфташ. Фею, Зебоҷон, так и надо, так и надо. Фею, ханда. Дилшодҷон, ки омад ба саратона, муаллим? Полис набошад? Полиси хонагӣ хумон буд. Ваҳ, мушта хӯрдем. Дилшодҷон, ай полис азурай. Фею мегӯяд, Дилшодҷон, и ай полис азурай. Бале. Королева, ту савол дигар, марҳамат. Ягон савол дигар надорем? Хоб, надошта бошем, тамом. Хоб, ваҳ, тарсидам, полиси хонагӣ ай полиси берунада гандам даст. Хоб, саволро пешниҳод мекунем. Як лаҳза, як лаҳза. Саволи 11-ам ба фикрама, саволи 11-ам. Хоб, як лаҳза, дар компютер нависагишим бикушояш. Хоб, савол ба забони русия, ба забони тоҷикӣ мегӯемаш, агар кас нафаҳмид, ба забони русӣ мехонемаш. Мегӯй бирав, намеравад, вақте мегӯй биё, меравад. Ин чист? Хоб, вақте тарҷума мекунӣ, шояд маъно каме беш тағйир биёбад, аммо ба забони русӣ мехонемаш: скажешь не приходи, всё равно приходит, скажешь не уходи, всё равно уходит. Что это такое? Марҳамат. Лола мани заказ соли гузашта мали климаз ма нагуфтам ку хоб дастархони. Бале, апай фиру Дилшоҷон, апай зебо, ай шумо хеле боварӣ надоштам. Чизои муфид. Соя, Фирдавс Муминов соя, Фею соя. Хоб, Королева Ютуб мошин, Дилшоҷон гурба, Расул Латиф соя, Мелик Илмаз соя, Дилшоҷон соя, Лола Малим заказ соя, Королева Ютуб пиша, Королева Ютуб гурба не. Дилшодҷон, ки дастархон зебо. Дилшод, чӣ кор кардам, нафаҳмидам. Фею деньги не, Королева Ютуб соя, Садбарг мурғ, Мелек Йилмаз соя, хато накардам, Мустафо не. Не, ва чӣ вақте ман мегӯям беист, намеиста, мерава, вай соя доим қатъия ку, яъне исти меиста, рави мерава. Аммо ин чизе ки мо гуфтем ҳозир, яъне як скажешь не приходи, вақте эфир кушода шед, нашед? Эфир кушода шед, нашед? Эфир часпид, ай сар даромадем. Хоб, Дилшод ёфтан, хат кардам, рафтак. Дилшод ёфтак, Дилшодҷон, навиштимш. Хоб, эфир часпид, часпид. Маълим, ай садрем даромадем. Тамом, соз шуд, соз шуд. Вақт агар чизешам бугӯй, мерава админ, агар бестшам бугӯй, мерава. Бале, соз шид, давомаш шид, соз шид. Хоб, хеле хуб, беҳтарин. Соз шуда бошад, беҳтарин. Хоб, саволи дигар, саволи дигарро мехонем. Гирду атроф ҳама об аст, гирду атроф ҳама об аст, дар миёна қонун аст. Чист? Гирду атроф ҳама об аст, дар миёна қонун аст. Яъне савол ба забони русия мехонамш: кругом вода, а посредине закон. Что это такое? Хоб, мамлакат, харита, ҷазира, глобус. Савол мантиқия. Бале, савол мантиқия. Прокурор купается, да. Дилшодҷо ёфтанд. Прокурор купается. Дилшодҷон ёфтанд. Хоб, савол. Баҳодур ТВ омада. Салом ба ҳама, алайкум ассалом, хуш омадед. Савол чунин: рӯзаи моҳи Рамазон дар кадом сол фарз шуд? Ҳамин рӯзае ки мегирем, кадом сол фарз шуд? Ҷавоб. Хоб, иҷа чанд чиза нахондем. Королева Ютуб, ҷазира, савол мантиқӣ хондем. Садбар Глебос, Фирдавс, савол мантиқӣ. Дилшод ханда. Рисуем красим истаро ки было мою закат. Прокурор купается. Королева Ютуб, харита. Расул Латипов, косаи об, дар дарунаш лодкачаи коғазӣ. Баҳодур ТВ, салом ба ҳама, алайкум ассалом, хуш омадем. Феи муаллим, бешӯхӣ рост. О, бале, ҳамин хеле. Савол ба забони русӣ буд. Хоб, рӯзи душанбе не, дар соли 2018 не, якуми шаввол не, соли ҳиҷриш дар кор, яъне чандуми ҳиҷрӣ буд? Чизои муфид ҷавоб доданд: дуюми ҳиҷрӣ. Дуруст, чизои муфид дуруст. Ташаккур. Хоб, мегзарем ба саволи дигар. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам чанд фарзанд доштанд? Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам чанд фарзанд доштанд? Хоб, дар инҷа дастархон зебо ҳафта навиштанд, ҷавобшон қабул нестай. Хоб, баъд аз дастархон зебо Сумая аст. Аяпаи Сумаяро қабул мекунем. Ташаккур, апаи Сумая. Фею низ дуруст ҷавоб додем, Рисуми Краси низ дуруст ҷавоб додем. Хоб, ҳаматон дуруст. Хоб, мегзарем ба саволи дигар. Саволи дигар ихе буд, ки чанд духтару чанд писар доштанд. Аллакай ҷавоб додем, яъне се писар, чор духтар доштанд. Хоб, саволи дигариш: аввалин чизе ки Худо халқ кард, аввалин чизе ки Худо халқ кард, яъне якум чиза чи, ҳамон чизе ки халқ кардагӣ? Дастархони зебо, шумо ҷавоб натен. Хоб, замин, инҷа ки ҷавоб додааст, надидам, бахшиш. Дилшод, Дилшодҷон, дурустай, қалам. Дилшодҷон, дуруст, қалам. Дилшодҷон, қалам, дуруст. Хоб, саволи дигаре да мегзарем. Дар Қуръони Карим ду мард, ду мард, яъне пайғамбар, ду марде зикр шудааст, ки ҳамсарони эшон кофира буданд. Пас онҳо киҳоянд? Яъне ду пайғамбаре ҳаст, ки занашон кофир буд. Занашон кофир буд. Нуҳ, Лот. Чизои муфид гуфтан. Нуҳ, Лот. Ҳозир бинем. Нуҳ, Лот. Дуруст, чизҳои муфид дуруст. Ҷавобтон дурустай, чизҳои муфид. Чизҳои муфид дуруст. Чизҳои муфид дуруст. Баъд мегзарем ба саволи дигар. Дар Қуръони Карим муъмин писаре зикр шудааст, ки падараш кофир буд. Пас вай кист? Дар Қуръони Карим муъмин писаре зикр шудааст, ки падараш кофир буд. Пас вай кист? Оилавӣ дар Олмон, бахшиш, хаторо нахондам. Сиюм лайк. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту, додараки апаш, админ, муаллими азиз. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Апаи оилавӣ дар Олмон, хуш омадем. Ташаккур барои лайктон. Чӣ хеле ки блогерои хоҳаромон мегӯянд, айбаре боло бугзарем, бишинем. Хоб, саволи дуюм дар Дилшодҷон ҷавоб додан Иброҳим. Дилшодҷон ҷавоб додан Иброҳим. Хоб, ташаккур, Дилшод. Дуруст. Ман успеть намекунам навистан. И клавиатураи Дилшодҷон охир российския, ҳамин ҷигари Россия омадаги як клавиатураш, ба ҳамин хотир тез рӯй мекунад чира. Ҷавоба. Аввалин фарзанди Одам чӣ ном дошт? Аввалин фарзанди Одам чӣ ном дошт? Аввалин фарзанди Одам чӣ ном дошт? Оилавӣ дар Олмон, ай мо китайския клавиатура. Хуб, чизҳои муфид қобил навистан, ҳозир бинем ку. 19, 19 б, 19. Бале, дурустай. Дурустай, ки чизҳои муфид. Чизҳои муфид дуруст. Хуб, дуруст. Аввалин духтари Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам кӣ буд? Аввалин духтари Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам кӣ буд? Аввалин духтаршон кӣ буд? Чӣ ном дошт? Фею ёфтан, фею ёфтан. Зайнаб, бале, Зайнаб аст. Фею. Ташаккур, апаи Фею. Бале, Зайнаб аввалин духтаршон ҳастай. Хуб, саволои мо бигем тиёр шид. Чанд савол шид? Ду, ҳафт, 11, 13, 17. 18, 19. Як саволи дига монда. 19 савол шид. Як саволи дига монд. Ягон кас савол дошта боша, савол тия, барои саволои мо тамом шуданд. Баъд ба ҳамин ҷамъбастш мекунем. Хучам 8 дақиқа дига монда. Баъд ҷамъбастш мекунем. Хоб, кӣ бошад? Апай Фею табрик нависанд, Очалола табрик навиштанд, Дилшоҷон табрик, апай Фариза, Фею Зебоҷон тақсим мекунем, зиқ наша. Королева Ютуб табрик навиштанд, Расул Латиф Муфид 500 да ду тақсим мекунем, ай ай да ширак харида мемонем ак. Фирдавс Муинов табрик, Фею апаҷон, оилави даромон, Фею хоҳарҷони қандон табрик. Фею раҳмат, раҳмат, хайрият донистем. Хоб, Расул Латипов, ман фармо, Расул Латипов, саволтона пешниҳод кунед ала. Дар сархон зебо мегӯянд, ман савол тиям. Ҳозираша шумо савол натиед. Хоб. Расул Латипов, саволтона пешниҳод кунед. Оилави дар Олмон, муаллим додарҷон, ҳамусунда кия нигоҳ мекунӣ, механдӣ? Усундаки худтон медонед. Админ, ягон саволи қиинтарак тайёр кун бай эфири дигарира, ин саволот осона ёфтанаш. Бале. Ака бидушидиш ҳамин қашида, ака ба ҳамин қати омин Аллоҳ акбар мекунем. Эфирам ба ҳамин ҷамъбастш мекунем, охирон эфирай. Чайлола мегӯянд шер, бале. Қанд тахӯрда нига намекунӣ. Садбарг, садбарг, ин чӯба имшаб дастархона ба чап гирифтем. Рисуми красный блогери популярный дар ТикТок дар байни занҳои тоҷик кист? Хоб, рисуми красный бояд ки савол медод, Расул Латипов. Ба ҳар ҳол, марҳамат, касе ба саволи рисуми красный агар ҷавоб дошта бошад, нависанд. Расул Латипов, шумо саволтонро пешниҳод кунед. Апайлула, ман шеф нестам. Олмонӣ дар Олмон дар даи параи ту шиштае, да ӯ пара хоҳарҷонмон, хоҳармон муаллимҷон. Кухня Асия Мадина, зиндагӣ зебост, бовар кун, маҳалли як хел саволҳоро мебинам, баъд мефаҳмам, ки дар дунё ҳамин хеле савол аст. Королева Ютуб Мадина Басаева. Хоб, рисуем красим, ба саволтон ягон кас ҷавоб дод? Хоб, Ҷонон Дина Исаева, бача куҷои ранг? Расул Латиф, дарахте аст, 12 навда дорад. Дар ҳар як навда 30 шоха дорад. Дар ҳар шоха панҷ мева дорад. Дутои онро рӯз ва сеятошро шаб мехӯранд. Ин чӣ дарахт аст? Марҳамат. Фею ҷавоб доданд, намоз. Расул Латипов дуруст ҷавоб доданд, Фею. Королева Ютуб, ман ёфтам. Ҳа, сева шинохтиш. Дилшод, намоз ва рӯза. Лола Манизака, Дина, Садбарг, хусусият. Королева Ютуб намоз, Фирдавс Муинов намоз. Ки Расул Латипов, ба саволтон ягон кас ҷавоб дод? Ба саволтон ягон кас ҷавоб дод? Агарчанде ки ҷавобша медонем, не ки хуб мешавад, ки худтон бигӯем, ки кӣ ба саволтон ҷавоб дод. Рисуем и красим, ба саволи шумо ягон кас ҷавоб дод? Расул Латипов, Фею дуруст ҷавоб доданду, не ки Ду тақсимш мекунем. Хоб, апай Фею боз ба савол ҷавоб додан. Хоб, апай Фею, табрик. Хоб, дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷа бигем, ки савол ҷавоби мо ба поён расид. Хоб, касе ки ғолиб меояд, ҳозир номша мехонем. Касе ки ғолиб меояд, лутфан номша дар зери ҳамин видео нависад ва он нафаре ки ваъда дода буд, ки мегзаронем, хуб, дар карташ ё ки картаимона ё рақами телефонимона мегзаронанд. Хуб, агар он нафар, масалан, агар нагзарондан ба шарте, шояд ба ягон сабабҳои дигар, масалан, шояд имкон надоранд, масалан, якум, дуюми, бигем, барномаи саволҷавобро ба гарда гирифта буданд, дигар шарт нест дар гардани ӯ ҳамаи барномаро ку ба гарда гирад. Агар натонистанд гузаронда, бояд бо чӣ кор мекунем? Худмон мегзаронем. Хоб, ташаккур аз ҳамаатон барои иштироктон ва чиро нишон. Хоб, ина ягон кас агар через карданӣ боша, ин овози вақт шай. Ина ягон кас агар ягон через, хай, хитон медонем, бошин, ин я ручка ҳай, хитон медонем, ки хеле хача хача, дар он пуштиам хача хача, бо се чор хача хача дига мекунем, мешава шаш ҳафта, мешава ғолиб. Дилшодҷон, табрик. Апай Фариза, чизи муфид. Апай Фариза, табрик. Феё додар, ин савола дар барномаи пештара якҷое фаҳмида будам, раҳмат. Тақсим мекунем. Феё муаллим ваъда кардан, вафо мекунанд. Хуб, иншоалло, иншоалло, ки гумони мо ҳамин хел аст. Очайлола, ҳамин се савола мана Феё бахшидаам. Беҳтарин Феё, раҳмат, раҳмат. Королева Ютуб, ман саволма дар Феё бахшидам. Мегӯем, Феюро ғолиб роле. Расул Латифов ку, админ, 500 сумара нишон бите, дилам тоқат кунад. Хоб, ман ҳам саволҳома дар апаи Фею бахшидам. Як иҷа бахшида, бахшида неста, иҷам касе савола ҷавоб дод, ҳамон мегирад да. Ина Фирдавс Муминов ба ду савол ҷавоб додан, Дилшодҷон ба шаш савол, Муфид ба панҷ савол, Очайлола ба ду савол, Королева Ютуб ба як савол, Тж видео як савол, Сумая, апаи Сумая як савол, апаи Фею ду савол. Неки намедонам, апаи Феюро аз ахиронша навиштем, нанавиштем. Ду савол буд ё се савол буд ахирон савол апаи Фею ҷавоб додан, ё дуа ё се. Хай, муҳим, агар нанавишта бошем, хабармон кунем. Хоб, бале, чӣ гуна ки навиштем, Дилшод ҷои якума гирифт. Ғолиби имрӯза эълон мекунем. Бародари Дилшодҷон, дар зери видео нависем, иншолло, ки дар ваъдашон ҳастанд, мегзаронанд. Хоб, хоб, иҷа не, раҳмат ҳамада, саволу ҷавоби хуб. Дастархон зебо. Дӯстон, ин эфири охирон аст, иншоалло, дигар намекунам эфир. Вале охирон эфир аст. Чизои муфид. Ман ҳам суолҳома дар апаи Фею бахшидам. Королева Ютуб, битен аму пула Феюда. Оилавӣ дар Олмон чӣ ба? Хоҳарҷон, дастархони зебо, охирон эфиртонай. Садбарг, садбарг, чӣ ба эфири охир? Фею, ман корам накунам, бухгалтерӣ хубам, оилаки ман аз 30 боло. Дилшодҷон, апаи зебо, чӣ ба охирон охиронай? Фею, кӣ ғолиб, муаллим? Дилшодҷон, Дилшодҷон ғолиб омаданд. Королева Ютуб, Дилшод якумҷо. Бале, чизои муфид. Суолҳои додагӣ марам ҳисоб кунед дар апаи Фею. Дастархон зебо. Бисёр одамо мегӯянд, каналтон пухтупаз, видео кун, барои ҳамин. Фею Дилшод, табрик. Зиндагӣ зебост, муаллим, номи ман нест ку? Намедонам, ҷавоб дода будем ягон саволда. Зиндагӣ зебост, оилавӣ дар Олмон намешавад. Дар поёни ҳамаш, муаллимҷон, мара ҳашт хатча мекашиден через насиб, иншоалло. Хоб, Королева Ютуб, ҳами фею медонед, муаллим, ҳами фею медонед, муаллим, медоден, яъне ғолиб медоден. Королева Ютуб, Дилшод, табрик. Расул Латиф, апай Фею тинҷ будайку, биё як ойликтона титу-пит кунем. Фею, ба ман бошад, давом диҳед, кани дигаро ки мехоҳад давом диҳад. Мелек Илмаз ма. Хоб, Садбарг, Садбарг, аз пухтупаз эфир соатотон ҷамъ мешавад. Королева Ютуб, ман Дилшодҷон, раҳмати калон. Апай Фариза, чизои муфид, ман ҳам мехоҳам давом тием суолу-ҷавоба. Феда Усмонов, ҳеҷ гап надорад, ҳам эфир кун, ҳам пухтупаз. Дастархон зебо. Мушак. Хоб, раҳмати калон, апай Королева. Королева Ютуб, ман ҳам мехоҳам давом тиҳам. Фею, гап не. Дилшодҷон, апай Зебо, ба гапу хабари мардум гӯш накунед, фақат ба пеш, эфира давом. Дилшодҷон, эфир дар канали муаллим давом тин мешавад, ба фикрам. Не, ман давом наметавонам, дигар эфир карданӣ нестем. 10 савол ҷавоб, 10 қисм шид, бас. Бо дар ягон канали дигар шава, хуб мешава. Ин канали чизои муфид аст. Канали ки аст? Ҷа канал дора, Королева Ютуб аст, хоб, Расул Латипов аст. Расул Латипов изо кашид. Садбарг, кӣ мехоҳад саволҷавоби бепул кунанд, ҳар рӯз даст бардорен. Ташаккур, ташаккур аз ҳаматон. Дилшодҷон, апай Зебо, соатҳои каналтон чандқа ҳастанд? Чизои муфид, даст бардоштем. Ташаккур аз ҳаматон барои гумонҳои хубтон. Канали мада саволҷавоб мешавад, тайёр шавед. Ина Зиндагӣ зебост, мега, канали мада саволҷавоб мешуда. Канали ҳайкида дастар Зиндагӣ зебост. Хоб, Лола Малӣ Закат, майли, хайр, нағз монед, хоби хуш ҳаматон. Да майлиш, оча Лола, хуш омаден, ташаккур барои иштироктон, раҳмат барои омадантон. Хоб, Расул Латипов рафтаистиям, ба фикрам. Я мама трёх сыновей, салому алайкум. Ва алайкум салом, хуш омадем. Дастархон зебо, 1800 соат дорам. Я мама трёх сыновей, ма дер кардам. Ай 500 рубл чӣ? Бале, 500 рубла Дилшодҷон соҳиб шидам. Чизои муфид, акаи Мустафо, ин суолу-ҷавоб нав дар қисми сеюм ку, ҳафт қисми дигараш мондагӣ, ба фикрам. Бале, ростӣ гуфта будем, ки ҳафт қисм мешавад, яъне канал канали мо несте ки мо гуфтем, ки ҳафт қисм тайёрем, ки ҳафт қисм бикунем, аммо соҳиби канал мегӯяд, ки дигар эфир накунем, хубтар аст, чунки баъзеҳо гуфтиянаш, ки пухту паз асту эфир мекунем, хуб мешавад, ки каналтон чи аст, ҳамонро давом диҳем, яъне пухтупаз аст, пухтупазро давом диҳем. Яъне аяру гапҳошонам хайр ростае, ки яъне масалан канали мо канали забономӯзия бояд, ки оиди мавзӯи забон бошад. Намешавад, ки ман бирам ягон лаби баҳра съёмка кунам, ягон боғи ҳайвонот бирам съёмка кунам, биёрам, бигузорам, бугум, ҳай, просмотр шавад, тамошобин шавад. Бояд оиди забон шавад, масалан, канал, ва канали оно пухтупаз аст, бояд, ки оиди пухтупаз бишавад ягон чиз. Хоб, Садбарг, Садбарг, дасти моя шем накунен, ака муаллим, ҳар рӯз эфири саволҷавоб интизор. Бахшиши зиёд, Садбаргбону, ростӣ ҳар рӯз эфир карда наметавонем, якумаша, дуюмаш, саволҷавобам хоб вобаста ба канали Дастархони зебо аст. Мо дар аввал гуфта будем, ки 10-та қисмаша ба гардан мегирем, аммо Дастархон зебо худшон мегӯянд, ки ҳозираша накунем, беҳтар мешавад, яъне аз думи пухтупаз шавем. Чизои муфид, Дилшодҷон, табрик, бародари гиромӣ. Зиндагӣ зебост, майлаш, паноҳи Паноҳтон ба Худо, муаллим. Хоб, дар амони Худо бошед, зиндагӣ зебост. Худо нигаҳдор. Хоб, чӣ дастархониро мегӯянд, жалоб рӯӣ мекунем, барои ҳамин дӯстон хафа нашавед. Расул Латифов, Дилшодҷон, я доширакам мехарӣ, 500 бигирӣ. Чизои муфид, акай Расул. Фирдавс фаҳмо, садбарг, садбарг. Чиро барои соат апаи Диля пухтупаз эфир мекарданд ку? Хоб, хайр, яке чизе хичон мақсад нахоҳанд, тамом. Ҳаминҷа 14-15 нафар ҳузур дорем. Як чизе хостум аз шумо маслиҳат пурсем. Мо номи каналмонро алиш карданӣ ҳастем. Аз шумо як фикр фақат мехоҳем, ки алиш кунем ё накунем. Якум савол. Дуюм савол, агар алиш кунем, ягон ном пешниҳод кунем, яъне ягон номе бошад, ки масалан кӯтоҳ шуда бошад. Масалан, як дирӯз як ном алиш кардем, Дунзаб, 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 яъне дунёи забонҳо. Ба мисли ҳамин Дунзаб маъқул нашид. Ба мисли ҳамин ягон номе бошад, ки аз се чор калима иборат бошад, аммо худаш як калима бошад, яъне кӯтоҳ. Агар кӯмакмон кунем, хеле хуб. Як трёх сыновей кадоме будай, ҳамин хе тайёр будай барои 500 рубл. Дилшодҷон, акай Расул, шумо барои чӣ гуфтед, ки изо кашидам, барои чӣ, нафаҳмидам. Фирдавс Муниф, устод, канали эфир кушо, зур мешавад. Канали эфир ҳозираша кунам, канали саволҷавоб пеш барем. Надидем, бояд панҷ шаш забонро дарс бидем, аммо се забонро пеш бурдаистем. Вақт мо ба ҳамун саволои худ, ба ҳамун забонҳои худмон бигем, намерасад, ба ҳамун забонҳое, ки эълон кардагием. Мақсад, чизои муфид, акай Расул, ина марҳамат кунем, доширак аст ҳозирашта. Мелек Йилмаз, акай, як канали дигар кушоем барои саволҷавоб. Як канали дигар кушоем, хайр, ҳозир кунам, аввал пеш барем, як монетизатсияш гирон шава, як камтар бигем, ки фаъолияташ хуб шава. Ҳамин яташ 1016 мешава, мефурӯяд, 1008 мешава, 1016 мешава, 1008 мешава, баъзе вақт 1006 ҳам меояд, мерасад. Дилмон кит-кит мекунад, ки ҳозир 1000 мефурӯям, эфира маҳкам мекунам. Охи чира сообществора эфир коли ҳуй нашида, не ки ҳамин яташ ҳоли хуб пеш нарафтеста, ҳамин яташ уҳдаш биброем. Хоб, касе чизе навишт. Мушакам батареяш тамом шуд ака. Хоб, Расул Латиф, Дилшодҷон, барои доширак изо кашидам, садбарг, садбарг, саволҷавоб сҷб. Не, охи канали мо омӯзишие ку, омӯзиши забонҳо. Чизои муфид, не, алиш накунем, акай Мустафо, ҳамин номи пешинаш созай. Хоб, як пешниҳод, ташаккур. Оилавӣ дар Олмон, дунёи забонҳо беҳтарин аст, фикри ман, бо намедонам фикри дигаронро. Ташаккур, оилавӣ дар Олмон. Дилшодҷон, не, муаллим, номи каналтон беҳтарин аст. Ташаккур, Дилшодҷон, барои назартон. Расул Латифов, чизҳои муфид, доширакҳои ту арзон акай охи. Чизҳои муфид, акай Расул, ба фикри ман ҳамин дунёи забонҳо хуб аст. Ташаккур барои назартон, дастархони зебо. Хоб, чизҳои муфид, акай Расул, зато бомазза ҳай. Дилшодҷон, акай Расул, изо накашем. Расул, Дилшодҷон, агар не, яктаи дига барои муфидам мехарем. Дилшодҷон, муаллим, заявка роӣ кардед барои каналдон? Не, роӣ накардем. Чизҳои муфид, акай Мустафо, алиш накунем номи каналтона, 100%. Дунёи забонҳо дар барномаҳотон туғрӣ мегирад. Бале, дар забонҳо, дар чизое ки таҳия мекунем, бале. Мелек Йилмаз, номи худтона монем. Ҳамонро фикр кардем, ки номи худмонро бимонем. Яъне ман ихе мехоҳам, масалан, ягон ҳам номи худам, ҳам бигем, ки дар дурунаш забон боша, ҳам дунё боша, ҳамаш бигем баъд як калима шавад. Чӣ хеле, масалан, мегӯем, ки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, ИМА, ё ки масалан Созмони Милали Муттаҳид, СММ. Ба мисли ҳамин шуда масъала шава. Ҳам хеле фикр кесем, намедонам, ака инҷа дӯстон бисёриш гуфтестанд, ки номаш алиш накунем. Шояд бисёриҳо гарам хе бигӯянд, хе места. Садбарг садбарг, муаллим, худи шумо куҷо бо дидагӣ бо ин шинос тофтестен? Шояд дар телефонтон. Хоб, Фею, ба фикри манам созаи дунёи забонҳо. Ташаккур, апай Фею, барои назартон. Садбарг Садбарг, муаллим, номтон чӣ? Мустафо. Фирдавс Муинов, номи худтона гузорен. Гуфтем дар ин масъала. Расул Латиф, Медезе. Мустафо, дунёи забонҳо. Медезе, Медезе қадар намедонам. Хуб, хайку бинем ку. Ташаккур барои назартон, Расул Латипов. Дилшодҷон, муаллим, рости гап, он номе ки дирӯз мондед, да ман маъқул нашуд, лекин ҳечи нагуфтам, ки бо хафа нашед. Бале, дар ман маъқул нашуд, гуфтам ку як рӯз беста. Дунзаб, дунзаб қадар торӣ нагирифта. Баъзе калимаҳоро кӯтоҳ мекунӣ, тари вақте талаффузшон мекунӣ, инсона мефорад. Мақсад ки гӯшхарош нестанд, гӯшфорам ҳастанд, яъне форамбахш ҳастанд. Аммо дунзаб чӣ хеле хидмата маъқул нашид. Чизои агар не бинависем, ки деземе дезе муста. Хоб, ташаккур, чизои муфид барои назартон. Садбарг Садбарг, ханда. Оилавӣ дар Олмон, номи каналтон беҳтарин аст. Фикри беҳуда накунем, муаллим, мо решат кардем. Хуб, иш намекунем, хе места. Дунёи забонҳо. Хоб, Мелек Йилмаз, номи каналтон хушрӯвай, ба фикри ман, ба фикри манам, ака Мустафо. Хуб, ташаккури зиёд барои назартон. Хел боша, алиш намекунем. Бисёри назарҳо ҳам ки яъне номи пешакинаш хубай, номи ҳозираш хубай, масалан. Чизои муфид. Дрози мо гуфтем як калима шава. Хоб, Дилшодҷон, муаллим, лайк. Ташаккур барои назартон. Ба ҳама шаби хуш. Хоб, Дилшодҷон, ба шумо низ шаби хуш, Худо нигаҳдор. Хоб, номтон нависем, номтон мегӯям, чи рақами карта ё телефон нависем дар зери видео, иншоалло, ки касе ваъда додагӣ, иншоалло мегзаронад. Иншоалло. Хуб, боз то эфирҳои навбатӣ, кае ки дар насибмон бошад. Ташаккур аз ҳамаатон барои омадантон, барои назарҳотон, барои фикри хубиҳотон, ки дар ҳаққи мо кардем, дар ҳаққи канали Дастархон зебо кардем. Ташаккур аз апаи Фею барои дастгиритон. Саломату тансиҳату хонаобод бошем. Хеле миннатдор ҳастем аз дастгириётон. Оилавӣ дар Олмон, алиш мекунӣ, як соат бо мековем, мековемтон, муаллим. Расул Латифов, ман бром, агар не админ. Майлаш, Расул Латипов, мо ҳам хайрхуш кардем, Худо нигаҳдор. Садбарг Садбарг, номи канал нав кунем, баъзеҳо отписаться мекунанд. Ман чанд касе отписаться кардам, номи бегона фикр кардам. И гапи шумо ҳам дуруст аст, туғрӣ. Ташаккур барои назаратон, ки Садбарг Садбарг, гаптон воқеият дорад, ҷон дорад. Хоб, Садбарг Садбарг, шеъра хонем, ака муаллим, шеъра мехонем ҳозир. Расул Латифов, админ, гушна намондем, гушна мондам. Барои халқум тезтар бирам, ҳам гушна мондам, ҳам чишмом ба филм сурх шудааст. Ман рӯзи кам хӯрам, чишмом сурх мешавад. Бирем, ака, вақти хомӯшӣ аст. Дилшодҷон, муаллим, рости гап, изо мекашам, бо наган, ки фақат барои пул меояд. Не, и хел нестай. Яъне чаро ки ҳазорҳо ҳазорҳо нафар дар бигем ки қиморбозӣ пул мемонанд, бурд мекунанд, изо намекашанд, мо саводи худмона месанҷем, изо бикашем. Ҳаргиз фикр накунем. Хуб, ба хотири Садбаргбону, эй мардуми бедор, паноҳтон ба Худо, то дидани дидор, паноҳтон ба Худо. Мелек Йилмаз, чӣ мехӯрен, акай Мустафо? Ака, намедонам, дар хона чӣ тайёр кардагӣ бошам. Бирем ку, чия? Мелек Йилмаз, чӣ мехӯрен? Хуб, Расул Латифов, дар акстон гуруснагиро мебинам. Бале. Чизҳои муфид, акаи Мустафо, хеле аз барномаҳое, ки то имрӯз бо мо кардед, хеле сипосгузорем. Аллоҳ тамоми хушбахтиҳои зиндагиро насибтон гардонад. Саломат бошед, саломат бошед. Раҳмати калон ба шумо низ, ҳамчунин ташаккур ба шумо низ, ки қадршинос ҳастен, қадрдон ҳастен ва меоен, дастгирӣ мекунед. Фею, раҳмат ба падарут, муаллим, золотые слова. Хуб, раҳмат ба шумо низ, ки шумо дастгирӣ мекунед, меоен, иштирок мекунед, қадр мекунед. Ташаккури зиёд ба шумо низ. Оилавӣ дар Олмон, хоҳарҷони қандам, дастархони зебо, додари муаллим, ба шумо шаби хуш, хобои раҳмонӣ, Аллоҳ нигаҳбони мо шумо. Саломат бошед, апаи олмонӣ, апаи олмонӣ, шумо низ саломати сарбаланд бошед. Худо нигаҳдор. Иншоалло, кӯшиш мекунем, дар эфиротон биёем, дастгиритон кунем. Садбар, садбар, саломат бошед. Фирдавс Муинов, хоби хуш, Худованд нигаҳбонатон бошад. Ба шумо низ хоби хуш. Расул Латипов, омин. Чизои муфид, омин, раҳмат. Фею муфид, чӣ хел фокус мекунӣ, навистагиёта намебинам. Садбарг, садбарг, бохабар шавен, иқа садбаргбону нагем, ки пушти сартон сковородка қати данг нашавад. Не, иншоалло, данг намешавад. Мо танҳо шуморо не, бисёре аз касоро бону хитоб мекунем, хонум хитоб мекунем. Мелек ҳаминҷа ҳастанд, Мелекбону гоҳ мегем, Мелек хонум мегем баъзе вақт. Ба ҳар ҳол, ҳамаатон апаву хоҳар ҳастем. Баъзеатон дар инҷа шояд ки калонсол бошанд, модар ҳастанд. Хуб, бародар ҳастен, додар ҳастен, ака ҳастен. Ҳаматонро эҳтиром мекунем, ҳаматонро дӯст медорем. Хуб, Расул Латиф, се каф дуо. Муфид, чизои муфид, апай Фею, бешӯхӣ, манам ҳайронам. Чизои муфид, акай Расул, Худо нигаҳбон бошад, саломат бошед. Мелик Йилмаз, механдам. Садбарг, садбарг, мамнун, саломат бошед. Дастархони мо аз он хел одам нестем. Садбарг, оилавӣ дар Олмон, олмонбону, ина ман олмонбону, бале. Мелик Йилмаз, ака, ман хоҳарчашон мешавам. Расул Латифов, ба шумо ҳам тааллуқ. Муфид, садбарг, садбарг, дастархон ҳаминҷаи. Фею, раҳмат, додарову хоҳарон, манам аз муаллиму аз барномаҳои шумо бисёр чизро фаҳмидам. Саломат бошед, ташаккур ба шумо низ. Чизо гуфтед, омин, акай Расул. Хуб, дӯстони гиромӣ, соат 10:20 шуд ҷои мо. Хеле бебахшид, ака. Дар Олмон, дар хонаи апаи оилавӣ дар Олмон соат 8:20 аст, 8:20. Ин агар боварам накунам, апаи олмонӣ як бор ҳамихе бигарда, нигар кунад танаи деволам, соате ки дар танаи деволтон кашолаку гирдай, ҳамонро як бор нигар ка, апаи олмонӣ 8:20 ай соат. Дар берун боронай, агар хато накунам, борон буд. Агар борон қарор карда бошад, тарай замино. Садбарг, садбарг, муаллим, имо бояд ҷавоб тиҳен срочно. Майли, эфира тамом кунем, баъд ҷавоб метем. Дар вақти эфир ҷавоб дода намешавад ку. Ҳозир занг назанед, ки телефон дар дасти дастархони зебо ай, имо пимо ҳамаш дар ҳамон ҷой, дар иҷа ҳечи нест. Хуб, Мелек Йилмаз, акаи Мустафо, фарзанди калониятон чандсола? Фарзанди калонӣ 3 сола. Телефони, хуб, телефони муаллим дар дасти ман аст. Чизҳои муфид, 21:20, оилавӣ дар Олмон 20:20. Бале, Расул Латифов, 02:21. Ва ҷои шумо дар хеле бебахшидам да. Расул Латифов, 02:21. Садбарг, садбарг, ханда. Ана ака ба сармон омадан. Садбарг, садбарг, чӣ гап шид, нашид, ака? Хай, баъд больница хабаргиримон биём. Хуб, дар ҳамин ҷала ваҳ навистиям, муаллим, мурдем. Расул Латиф, мо дар Арабистони чизои муфид, ханда. Малик Йилмаз, ханда. Оилавӣ дар Олмон, ханда. Фею, шабои раҳмонӣ. Аз ҳаматон сипосгузорам, аз ҳаматон миннатдорам барои тамоми дастгириётон. Саломату сарбаланд бошед, шаби хуш, Худованд нигаҳдоротон бошад. Ба шумо низ шабҳои раҳмонӣ, апаи Фею. Оилавӣ дар Олмон, раҳмати Алло, саломат бошем, ба шумо низ раҳмат. Саломат бошем, чизои муфид. Майлаш, хоби хуш, Садбаргону, хоби хуш, Малик Йилмаз, ягон чӣ шид, ҳе бигӯен, ёрдам бия. Фею Расул, додар, шумодан гармайгӯ. Хоб, эфир ала қатъ мекунем, иншоалло, бодо то суҳбатҳои оянда. Расул Латифов, апаи Фею, суб сиёҳ шидагӣ. Сабр ТВ, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Сабр ТВ, хуш омаден. Ахири эфирмона, эфира қатъ кардистем. Хуш омаден. Созем, хубем, иншоалло, бародаро. Шукри Худо, хубем, тинҷем. Хуш омаден, Сабр ТВ. Хоб, эфира қатъ мекунам.